Дар ин шабу рӯз аксари сокинон барои иди қурбон омодагӣ доранд. Мегӯянд, барои оростани дастурхон ногузир бояд чизе харанд. Сайлигул Саидова баъд аз гаштугузор дар бозор аз назди ин донафурӯш билохира чизе нахарид. Ма писта намехарам, ба худо ки қимата биҳад. Агар фақат харам, мавиз мехарам, дона мегирам, инами қандои сафеда кайку аҳавай мегирам, ғулин мегирам. Писта тамоман нархи қиматша намегирам, зур намерасад. Эҳтиёткории мардум аз як тараф гаронии нарх бошад, аз тарафи дигар ҳушдори мақомот аст. Масъулони кумитаи оид ба корҳои дин, танзими анъана ва ҷашну маросимҳои миллӣ мегӯянд, дар сурати оростони дастурхони пурхарҷ дар иди қурбон ҷарима хоҳанд кард. Вале мардум мегӯянд, ба хотири меҳмонҳои роҳдур маҷбуран дастурхон оро диҳанд. Ҳамин аз расму оини тоҷикҳо ҳаст, ки меҳмонро чӣ қадр хуб бояд вай кардан дар кор. Аз қадим хаҷ 500-600 сомон сарф мекунем. Кам кам, мисол, 200 грамм, 300 грамм ай бозор, бо камтар ай худмон духтаро мепазам, пас кам вай мекунам. Дига ҳеч не, мо калон намекунем ку. Ами ай соли гузаштае ки калон намекунем, ами майда мендоем. Хайгон ами бачаҳомон, ами дусе ҷурошон меоянд, вай меоянд, ягон ҷо мерем, дуо фотиҳа мехонем, хеста меоем. Мо намешинем, намехӯрем чи. Фурӯшандаҳо мегӯянд, дар чанд соли ахир тавсияву ҳушдорҳои мақомот таъсиргузор будааст. Дар чанд иди охир бозори соҳибкорон мисли пешина гарм намешавад. Яке назар ба пештаро хай камтар шидагия, хеле кам мехарам. Масъулони кумитаи дин мегӯянд, имсол дар рӯзи иди қурбон дар манзили шаҳрвандон рейд мегузаронанд ва ҳадаф аз он ҳам пешгирӣ аз болоравии нархҳо дар бозор аст. Мутаассифона, дар чанд соли охир, ҳарчанд дар натиҷаи татбиқи босамари қонуни миллиямон, қонуни танзими анъанаву ҷашну маросим дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳарчанд ба дастовардҳои бисёр назаррас ноил гардидем ва зиёда аз 10 миллиард сомонӣ натиҷаи тадқиқоти мақоми ваколатдор нишон медиҳад, ки ба манфиати мардум сарфа шудааст, новобаста аз он ҳанӯзам мушкилоте дар ин арса ҷой дорад, ки яке аз онҳо маҳз ҳамин оростани дастурхонҳои пурдабдабаи идона ба ҳисоб меравад. Ҳаҷми ҷаримаро барои вайрон кардани қонуни танзим додгоҳ муайян мекунад, вале он барои шахсони воқеӣ 5000 сомонӣ муқаррар шудааст. Иқдоми ахири кумитаи дин барои ҷилавгирӣ аз дастурхонҳои пурхарҷро бархи коршиносон нақзи озодиҳои шаҳрвандон медонанд.